дарозтарин гузаргоҳи зеризаминӣ дар шаҳри Хуҷанд ба истифода дода шуд. Ин гузаргоҳ дар кӯчаи шарқи мавзеи бозори Панҷшанбе сохта шудааст. Гузаргоҳи мазкур бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ Абдуҷаббор Раҳмонзода, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. гузаргоҳи дарозтарини зеризаминӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Муртазо Алиев бо харҷи 20 миллион сомонӣ сохта шуд. Фармоишгар ва пудрачии он ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сохтмончиёни Суғд мебошад. Дарозии гузаргоҳи зеризаминӣ ки калонтарин дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад 260 метрро ташкил медиҳад. Бино ба иттилои масъулин бараш 18 метрро фаро мегирад. Аз 10 даромадгоҳ иборат мебошад. Иншооти мазкур дорои 114 нуқтаҳои савдо буда 300 нафар шаҳрвандон бо ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. барои боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум ташкили ҷойҳои корҳои иловагӣ гузаргоҳи зеризаминии бузург дар маркази шаҳри Хуҷанд созем. соли 2018 инҷониб ин сохтмон идома дорад. мана бо дастгирии сарвари давлат муҳтарам Эмони Раҳмон ин сохтмонро ба итмом расонида ҳозир айни ҳол 114 нуқтаи савдо самтҳои фаъолияти гуногун сохта ба истифода дода истодаем. ҳоло дар мағозаҳои гузаргоҳи зеризаминӣ ки 114 ададро ташкил медиҳад, баробари фурӯши либосҳо ҳамзамон истеҳсолоти либосҳои дохилӣ, маҳсулоти ҳунарҳои аҷдодии мардумиро ба намоиш ва фурӯш гузоштанд. сокинон аз ба истифода дода шудани гузаргоҳи калонтарин изҳори қаноатмандӣ мекунанд. ҳақиқатан меҳнати заҳмат сахт кашиданд. шахсан ба ман маъқули магазин диҳад, магазини калон шишош медаги ҷой маъқул ма ба маъқул интихоб мекунам, ба тагиш мегзарам, чунки ба боло гузаштан мошино пул мегзара мераванд. ба таш осонтар магазин тамошо карда бехатар аст. бояд гуфт ки ин шашумин гузаргоҳи зеризаминӣ дар шаҳри Хуҷанд мебошад. фарқияти он аз дигар гузаргоҳҳои зеризаминӣ танҳо масофааш аст. азбаски он 260 метрро фаро гирифтааст, вобаста ба ин дорои 10 даромадгоҳ аст. аз 6 гузаргоҳи зеризаминии шаҳри Хуҷанд танҳо як адади он корношоям аст, ки он ҳам бошад замони шӯравӣ сохта шудааст ва дар мавзеи шолкомбинати шаҳри Хуҷанд ҷой гирифтааст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.